سرخط مهمترین خبرها. برق توجیک از لیمیت و زمستانی بسیار سرد و طولانی خبر داد. جام جهان 2024 توجیکستان از پاناما شکست خورده از ادامه رقابت‌ها محروم گشت. و بررسی همکاری‌ها میان توجیکستان و روسیه. درود بیننده‌های عزیز، برنامه نویدی بامدادی را با خبرهای نو از توجیکستان و جهان از استودیوی رادیوی آزادی در دوشنبه تقدیم می‌کنیم. امروز 23 سپتامبر است. شرکت برق توجیک اعلان کرد که زمستان امسال بسیار سرد و طولانی خواهد بود و بنابراین از 22 سپتامبر به مردم با محدودیت نیروی برق می‌دهند. پیشتر موسم لیمیت ماه اکتبر آغاز شده در ماه اپریل به پایان می‌رسید. مسئولین شرکت برق توجیک در مراجعتنامه روز 21 سپتامبر مشکل را به کمبود آب و افزایش اهالی ربط داده از ساکنان خواستند به زمستان آمادگی همه‌جانبه ببینند و در تیر ماه و زمستان نیروی برق را صرفه‌کارانه استفاده کنند. далер ҷумъа вазири энержӣ ва захираҳои оби тоҷикистон ҳанӯз моҳи июл аз мардум хоста буд ки ангишт захира кунанд. чандин нафар рӯзи 21 сентябр дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз надоштани барқ дар хонаҳояшон дар баъзе аз гӯшаҳои душанбеву ҳисор ва минтақаҳои дигари ҷумҳурӣ шикоят карда мақомотро барои ҳал накардани ин мушкил дар бештар аз 30 соли охир танқид намуданд. масъулони барқи тоҷик ҳанӯз дар моҳи июли имсол дар нишасти матбуотӣ гуфта буданд ки то нерӯгоҳи роғун пурра ба кор надарояд лимити барқ дар кишвар мемонад. таъмини аҳолӣ бо барқ дар тирамоҳу зимистону баҳор яке аз мушкилиҳои асосии ҳукумат дар бештар аз 30 соли охир аст ки бо вуҷуди бунёди баъзе аз нерӯгоҳҳо то ҳол ҳалли худро наёфтааст. сарфи назар аз камбуди шадиди барқ дар дохил тоҷикистон асосан ба афғонистон ва ӯзбекистон нерӯи барқ мефурӯшад. дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон дар бозии сеюмаш дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон 2024 дар ӯзбекистон аз тими миллии панама бо ҳисоби 3-8 шикаст хӯрд. ин бозӣ 22 сентябр дар маҷмӯаи умумии варзишии шаҳри бухоро баргузор шуда футзалбозони тоҷик аз идомаи рақобат дар бозиҳои қаҳрамонии ҷаҳон 2024 маҳрум шуданд. ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби тоҷикистон дар нахустин бозиаш дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон 2024 аз тими миллии марокаш қаҳрамони секаратаи африқо бо ҳисоби 2-4 ва дар бозии дуюмаш аз тими миллии португалия қаҳрамони феълии ҷаҳон бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрда буд. мусобиқоти қаҳрамонии футзали ҷаҳон 2024 дар ӯзбекистон то 6 октябр идома хоҳад ёфт. ҳар сол 22 сентябр дар тоҷикистон рӯзи гиромидошти рӯдакӣ одамушуаро ё бунёдгузори шеъри форсӣ таҷлил мешавад. рӯзи 20 сентябр дар душанбе маҳфили бахшида ба нақши рӯдакӣ дар адабиёту таърихи форсизабонон баргузор гашт ки ҳамкорамон барод юсуфӣ дар ин бора гузориш медиҳад. донишан дар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бартани то ҷавшан аст. ин байте аз андазҳои ҷовидонии абу абдуллоҳ рӯдакист ки маҳфили бузургдошти рӯзи рӯдакӣ дар душанберо оғоз бахшид. рӯдакӣ одаму шуъаро ё бунёдгузори шеъри форсӣ дониста мешавад ва тоҷикистон 20 сентябрро рӯзи гиромидошти нақши ӯ дар адабиёт ва таърихи форсизабонон ихтисос додааст. аммо ин маҳфил бо шумори андаке аз шоирону фарҳангиён баргузор шуд. мо ҳатто як толоро пур карда наметавонем. мо агар инсонҳои дигар агар рӯдакии моро дошта бошанд, агар тӯшаҳошона дар пушташон мебанданд, чанд ҳазор километр ҷамъ мешаванд, ба марказ меоянд, ба кӯчаи рӯдакӣ ки хушбахтона ман дар онҷо зиндагӣ мекунам. бархе донишмандон ба он таъкид карданд ки шеъри рӯдакӣ ҳанӯз дар замони худаш фаротар аз марзҳои хуросону моваруннаҳр рафта буд. ашъори ҳикматомӯзи одамушуъаро на танҳо дар аҷам балки дар ҷаҳони араб ҳам шӯҳрату эътибори комил доштааст. суханварони араб дар суханварӣ он қадар ғайрат ва такаббур ҳатто доштанд ки ҳаргиз ҳозир намешуданд ки суханиро дар пояи сухани адаби араб хусусан баъди он ки қуръон боз нозил шуд ба забони арабӣ қарор диҳанд. вале шеъри рӯдакиро ҳамчун сухани хос тарҷума кардаанд, дар тарҷумаи арабӣ ҳифз шудааст. шуморе аз фарҳангиён ишора ба он карданд ки зарурате пеш омадааст ки симои шахсиятҳои бузурги миллат аз ҷумла рӯдакӣ дар театри миллӣ аз диди нав офарида шавад. вале аз мактаби устод улуғзода истифода бурда як драме нависанд ки бояд имрӯз дар театрҳои мо ҳатман чеҳраи устод рӯдакӣ, чеҳраи исмоили сомонӣ, куруши кабир, ҳама бузургмардони
فرهنگ و تمدن و سیاست ما باید که در صحنه ها به معرض تماشا هم خارجیان که وقتی می آیند دانند که ما چی بزرگی های و چی گنج بی‌بهایی که داریم. ҳунарманди саршиноси тоҷик далер назар танҳо овозхоне буд ки дар ин маҳфил ҳунарнамоӣ кард. абдураҳмони абдуманон адабиётшиноси тоҷик яке аз заруратҳои таҷлили рӯзи рӯдакиро ин медонад ки шеъри ӯ маҳдуд ба замони худаш нест ва барои ҳар замоне паём дорад. ахлоқи ҷомеа албатта бо мурури замон дигар мешавад, намешавад, лекин сутунҳои ахлоқ бояд абадӣ бошад, бояд барҷо бошад. шеъри рӯдакӣ талқини ҳамин сутунҳои ахлоқ аст. рӯзи рӯдакӣ дар тоҷикистон 20 сентябр аз соли 2002 ба ин сӯ расман таҷлил мешавад. дар тоҷикистон ба ифтихори рӯдакӣ ноҳия ва хиёбону маҳаллаҳои зиёд номгузорӣ шудаанд. ҳайкалҳои зиёди бунёдгузори шеъри форсӣ дар гӯшаҳои мухталифи кишвар поягузорӣ шудааст. оромгоҳи ин шоир дар зодгоҳаш шаҳри панҷакен дар шимоли тоҷикистон аст. тоҷикистон ба номи рӯдакӣ ҷоизаи давлатӣ дорад ва ҳамчунин акси ӯ рӯи банкноти 500 сомониро зеб медиҳад. қарор аст моҳи оянда мақомоти баландпояи тоҷикистон русия муносибату ҳамкории иқтисодии байни ду кишварро баррасӣ кунанд. хабаргузории давлатии хова рӯзи 22 сентябр хабар дод ки намояндагони ду кишвар рӯзи 4 октябр дар ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ байни тоҷикистон ва русия дар бораи ин масоил дар душанбе гуфтугӯ мекунанд. ба қавли хабаргузорӣ дар бораи нишасти оянда ҳангоми мулоқоти Далер Ҷумъа вазири энержӣ ва захираҳои оби Тоҷикистон ва Сергей Сивильёв вазири энержии Русия дар рӯзи 20 сентябр суҳбат шудааст. нишасти комиссияи байниҳукуматӣ ки вазирон шомили он мешаванд баъд аз 6 моҳи ҳамлаи маргбор ба толори консулиятии Крокус дар канори Москав сурат мегирад ки мақомоти Русия дар он асосан шаҳрвандони Тоҷикистонро муттаҳам карданд. нерӯҳои ҳавоии Украина рӯзи 22 сентябр гузориш доданд ки системаи дифои ҳавоӣ аз байни 80 паҳподи Русия ки ба он кишвар ҳамла карданд 71 тои онро дар осмон нобуд кардааст. ба гуфтаи фармондеҳони украинӣ 6 паҳпоти дигарро аз тариқи мавҷгирҳо беасар сохтанд. русия ҳамчунин аз вилояти ишғолшудаи Луганск ба 2 мушаки ҳидоятшаванда ба Украина зарба задааст. вазорати дифои Русия хабар дод ки системаи дифои ҳавоӣ 15 паҳпод ва ё дронҳои Украинаро шаби 21 сентябр нобуд карданд. шаби 21 сентябр дар натиҷаи таркиши як бомби ҳидоятшавандаи Русия дар як бинои баландошиёна дар вилояти Харкови Украина 12 нафар захмӣ шуданд. бахши як рӯзи таърихро ки ҳамкоронамон омода карданд, таҳаввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 23 сентябр фаро мегирад. 22 сентябри соли 1998 дар назди манзилаш дар Душанбе дар як сӯйқазди мусаллаҳона узви комиссиони оштии миллӣ Отахон Латифӣ кушта шуд. куштори журналисти маъруфи тоҷикро талоши латма задан ба ҷараёни сулҳи тоҷикон номиданд, чун ӯ яке аз ширкатдорони фаъоли музокироти сулҳ ва имзои созишномаи миёни ҳукумат ва мухолифон буд. чанд силоҳ ба дастро гунаҳгори қатли ӯ номиданд, вале бо ин вуҷуд асрори марг ва сабаби қатли ӯ то ҳол нокушода мемонад. 22 сентябри соли 2001 чанд рӯз баъди изҳори омодабоши Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба мубориза бо терроризм дар Афғонистон, дар Душанбе президенти Эмомалӣ Раҳмон гуфт Тоҷикистон ҳам омода аст ба ин ҷабҳа бипайвандад ва бо Иёлоти Муттаҳида ҳамкорӣ кунад. раҳмон гуфт Душанбе ҳамлаҳои террористии зидди Иёлоти Муттаҳидаро ки ҷони 3000 нафарро гирифт
маҳкум мекунад тоҷикистони ҳаммарз ба афғонистон давоми 20 соли ҳузури нирӯҳои байналмилалӣ аз ҷумла ба нирӯҳои фаронсавӣ кӯмак кардааст. сентябри соли 2018 нахустин гурӯҳи занони тоҷики ҳамсарони ҷангиёни узви гурӯҳи давлати исломӣ дар бағдод ба зиндон маҳкум шуданд. дар маҷмӯъ додгоҳи бағдод дар чанд моҳи баъдӣ 46 зани тоҷикро бо гуноҳи ҳамкорӣ бо давлати исломӣ ба зиндон, аз ҷумла 4 нафарро ба ҳукми қатл маҳкум намуд. аксари онҳо ки аз гумроҳӣ ҳамсаронашонро дар сурияву ироқ ҳамроҳӣ карданд, фарзандони худро ба ихтиёри давлати тоҷикистон вогузор карданд. субҳи имрӯз дар бонкҳои тоҷикистон 1000 рубли русия 114 сомонӣ ва 100 доллари амрикоӣ 1060 сомонӣ арзиш доранд. қурби расмии бонки миллии тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. бинандагони азиз, муддати ҷудошуда барои барномаи навид ба анҷом расид. хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ бо нишони озодӣ.орг ва озодимоби пайдо кунед. худо нигаҳдоратон.